Испания, Англия, Португалия, Фаронса. Ҳар кас медонад, ки ин мунтахабҳо айни ҳол дар давраи тиллоии худ қарор доранд. Инро фаҳмидан осон аст, чунки ин кишварҳо дар ҷаҳони футбол беҳтаринанд ва бузингаронашон ситораҳои воқеӣ мебошанд. Аммо ҳастанд тимҳои дигаре, ки агар диққат надиҳӣ, намефаҳме, ки онҳо ҳам дар замони тиллоии худ қарор доранд. Имрӯз мо оиди маҳз чунин мунтахабҳо ҳарф хоҳем зад. имшаб финали Лигаи Миллатҳои Аврупо баргузор мешавад. Ламин Ямали дар шакли беҳтарин қарор дошта метавонад ҷоми навбатиро ба даст орад ва барои соҳиб шудани тӯпи тиллоӣ қадами калоне гузорад. Аммо аз тарафи дигар Португалия аст, ки бо Роналду ва дигар бозингарони техникӣ омодаи рақобат ҳастанд. Пешгӯии худро дар ин бозӣ бо 1-1 анҷом диҳед ва бо истифода аз калимаи сеҳрноки тачфут то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. Маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аввал аз Шветсия оғоз мекунем. Онҳо шояд қудрати бузурги футболӣ набошанд, бинобар ин осон аст онҳоро нодида гирӣ, аммо Шветсия ҳоло ҷиддӣ кор мекунад. Онҳо як ҳайати ҷавон ва пурқувват доранд. Александр Исак, Виктор Гюкереш, Деян Кулашевский, Энтони Эланга, Лукас Бюрвал, Ясин Аяри, Йенс Качуст, Исак Хион ҳамаашон дар клубҳои аврупоӣ сатҳи баланд бозӣ мекунанд ва барои дастаҳояшон бозингарони калидианд. Инчунин бозингароне мисли Робен Олсен ва Виктор Линделёв ҳам ҳанӯз дар тим ҳастанд. Ин ҳамон ҳайате аст, ки Ибрагимович орзу мекард бо он бозӣ кунад. Агар Шветсия диққат диҳад, метавонад ба марҳилаҳои баланд дар ҷоми ҷаҳонӣ расад. Норвегия низ ҳамин гуна ҳолат дорад. Онҳо низ дар замони тиллоӣ қарор доранд ва шояд дигар чунин фурсат ба зудӣ наояд. Тасаввур кунед, Холланд, Одегард, Серлот, Странд Ларсен, Сандер Берге, Антонио Нуса, Юлиан Райерсон, Свере Нипан ва бозингарони дигар бо чунин ҳайат ба Евро роҳ наёфтан аламовар аст. Бозингаронашон ҳоло дар авҷи варзишианд. Норвегия бояд дастоварде гирад то ин насл воқеан тиллоӣ шавад. Туркия бошад ором ҳайати аҷибе месозад. Онҳо Арда Гулер, Кенан Йилдиз ва Ҷенг Узунро доранд. Ҳамаашон то 20 солаанд ва дар клубҳои калон бозӣ мекунанд. Инчунин бозингарони ҷавони дигар мисли Ферди Кадиоғлу, Озан Кабоқ, Мерих Демирал, Энес Унал ва дигарон низ ҳастанд ва бозингарони таҷрибадор Ҳакан Чалханоғлу ва Генг Тосун сутуни ҳайат мебошанд. Дар Евро 2024 онҳо баъди 16 сол ба даври плей-офф баромаданд ва то чорякфинал расиданд. Бо бозингарони ҷавоне мисли Гюлер ва Йилдиз Туркияро дар солҳои наздик зери назар гиред. Баъдан Гурҷистон. Гарчанде кишвар хурд аст, аммо ҳоло бешубҳа дар давраи тиллоии худ қарор дорад. Онҳо Хвича Кварацхелияро доранд, яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон. Дарвозабонашон Георги Мамардашвили дар Евро 2024 бештар аз ҳама сейф анҷом дод. Микотадзе бошад беҳтарин голзан дар мусобиқа шуд. Ҳамаи ин бозингарон дар клубҳои калон бозӣ мекунанд. Инчунин номи Саба Карабашвили ҷавони 16 соларо ба хотир гиред. Гурҷистон аввалин бор дар Евро иштирок кард ва фавран ба плей-офф расид. Ҳатто Португалияи Роналдуро шикаст дод. Ин насли тиллоии Гурҷистон аст ва метавонад ҷаҳонро ба ҳайрат орад. Акнун як назари кӯтоҳ ба Амрикои ҷанубӣ мекунем. Биёед дар бораи Колумбия гап занем. Шояд зиёд касе ба ҳайати онҳо аҳамият надодааст, вале он воқеан аҷиб аст. Луис Диас, Ҷон Дуран, Даниэл Мануэл, Ҷон Солинс, Давинсон Санчес, Кучо Эрнандес, инчунин Луис Синистера ва Йорсен Москера ҳамаашон ҷавон ва дар авҷи варзишианд. Бо бозингарони таҷрибадоре мисли Хамес Родригес, Йери Мина, Ҷефферсон Лерма ва Йохан Ойка ин даста хеле мутаваззин аст. Дар Копа Америка 2024 бори аввал пас аз 23 сол ба финал расиданд. Хамес рекорди Мессиро бо шумораи пасҳои головар шикаст. Умед дорем, ки ин насл дар Копа Америкаи навбатӣ қаҳрамон мешавад. шумо боз кадом тимҳоро медонед, ки дар давраи тиллоии худ қарор доранд? Дар комментария фикри худро бо номи бозингарон нависед. Агар навор писанд омада бошад, лайк гузоштанро фаромӯш насозед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. То боздид дӯстон.